салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. имрӯз гап мезанем дар бораи Луис Суарес ки вақтҳои охир дар бораи ӯ дар сомонаҳо бисёр ҳарф мезананд. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз зуршнед, мо бошад сар мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. барои бозам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилкаи коментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Рональд Куман сармураббии Барселона гардид ва дарҳол чунин ҳадаф гузошт: барои престижи дастаро баргардонидан бояд сахт меҳнат кард. чунин менамояд ки бозингарони ҷавони нав кӯшиши сахт мекунанд, зеро мураббӣ аз солхӯрдаҳо ҷудо шуда нест. ӯ ин корро аз Луис Суарес оғоз кард. рӯзи душанбе субҳ Куман ба Суарес занг зада гуфтааст ки ба ӯ нолозим аст. ин суҳбати телефонӣ камтар аз 1 дақиқа идома кард. акнун шартномаи Суарес ки то соли 2021 аст қатъ карда мешавад ва ними маоши ӯро даста пардохт мекунад. Копе хабар медиҳад ки бозингари уругваӣ аз ин чиз розӣ нест. ин қарори мураббиро Суарес ба он хотир қабул надорад ки ӯ тӯли 6 соли охир тамоми қувваи худро ба Барселона бахшидааст. якчанд рӯз пеш Суарес чунин ҳарфҳоро гуфта мавқеи худро муайян кард. касе нагуфтааст ки ба ман таваҷҷӯҳ надоранд, ба даста танҳо муваффақият хоҳонам. дар карьераи худ қаблан бозингари ҳайати захиравӣ будам ва омодаам ки боз чунин шавам. рақобат ҳар як нафарро қавӣ мекунад. агар мураббӣ хоҳад ки ман аз курсии эҳтиётӣ ба бозӣ дароям, мушкилӣ нест. мехоҳам то он рӯзе дар клуб бошам ки ба ман бовар доранд. мехоҳам саҳми худро гузорам. намехоҳам клубҳоро муқоиса кунам. аммо мавсими гузаштаи Реалро бинед, онҳо аз Аякс бой доданд ва ҳама мегуфт ки Кросс ва Модрич бояд футболро тамом ва Рамос бошад ин катастрофа аст. аммо имсол дидед ки ҳолати даста хуб шуд. баъди бокс шумо мухлисон ҳамаро гунаҳгор мекунед, аммо дарҳол фикри худро иваз менамоед ба мисли ранги сиёҳу сафед. намедонам Барселона чӣ қадар фоида ба даст меорад, аммо аз андоз худро бо маблағи 24 миллион евро раҳо мекунад. ин баъди пандемия бисёр нуқтаи зарурӣ барои Барселона аст, зеро Барселона нисбат ба дигар дастаҳо дар карантин зарари бузург дид. обороти Барселона то моҳи сентябр бояд 1 миллиард евро мешуд, аммо коронавирус 120 миллион еврои онро дуздид. оиди ин моҳи май витсе-президенти даста хабар дода буд. захира дар даста нест. дар ҳамон прогнози барои моҳи сентябр Барселона баъди споридани андозҳо бояд 11 миллион евро фоида мекард. Барселона 77% буҷети худро дар ойлики бозингарон истифода мекунад, дар ҳоле ки дар бисёре аз клубҳои аврупоӣ ин рақам ба 50% баробар аст. Куман медонад ки Суарес баъди Месси ва Гризман сеюмин нафари маоши баланд мегирифтааст. дар ду мавсими охир Суарес дар 26 бозӣ бо сабаби травма иштирок накардааст. то омаданаш ба Барселона Куман оиди сину соли бозингарон ҳарф мезад. аз чӣ бошад ки якум номи Суаресро гирифта буд? Суарес, Месси ва Бускетс аз си боло ҳастанд, гуфта буд Куман дар суҳбати соли 2019. албатта онҳо якчанд соли дигар доранд, аммо баъдан чӣ? шумо бояд онҳоро иваз кунед, зеро ин мавқеи асосии даста аст. шумо дарвозабон пайдо мекунед, аммо ҳимоятгар, нимуҳофизатгар ва ҳамлагар пайдо кардан наметавонед. дар 6 соли бозӣ Суарес 198 гол дар 283 бозӣ задааст. ӯ сеюмин беҳтарин нишонзани клуб ба ҳисоб меравад. танҳо Сезар Родригес 232 ва Месси 630 голи зиёд доранд. дар ин сезон Суарес натиҷаи 21 ҷамъи 12ро дар 36 бозӣ дорад. Суарес дар серия А имконияти бозӣ карданро дорад. оиди Интер, Милан, Латсио ва Ювентус сухан меравад. варианти наздик барои ӯ ин Аякс аст. элчирингӯи то хабар медиҳад ки Аякс аллакай 15 миллион евро барои харидории ӯ пешниҳод карда ва бо худи Суарес ҳарф заданд. ҳатто Эринг Тен Хага ин овозҳоро шаҳр дод. шумо ҳамеша мехоҳед ки дастаатон қавӣ шавад. ман бо Марко Овермарс оиди ин трансфер ҳарф зада будем, аммо айни ҳол ин чиз баррасӣ нагардида истодааст. агар ӯ худаш хоҳиши баргаштанро дошта бошад, марҳамат. футболбозоне ҳастанд ки клубро қавӣ мекунанд ва Суарес чунин аст. Куман на танҳо бозингари солхӯрдаро мегирад, балки аз яке сенаторҳои даста ҷудо мешавад. баъди рафтани Валверде, Financial Times Купер чунин навишт:
агар кӯтоҳ карда гӯем таъсиррасонии Месси, Пике ва Суарез берун аз майдон баромадааст ва онҳо ба корҳои дигари даста низ таъсир мерасонанд. онҳо интересҳои худро бо Месси мувофиқа мекунанд ва усули бозиро интихоб менамоянд. ин гуна ҳолат кори мураббиро бисёр мушкил мекунад ва ӯ маҷбур мешавад ки хостаҳои Мессиро ба инобат гирифта ғалаба кунад. Валверде дар чунин ҳолат буд. чунин менамояд ки Куман намехоҳад ин иштибоҳҳоро такрор кунад. ҳоло маълум нест ки Месси рафтани Суарезро чӣ гуна қабул хоҳад кард. мо на танҳо дар майдон дӯстони наздикем. аз рӯзи якуми омаданам ба клуб Месси маро дастгирӣ мекунад. на танҳо оиди футбол, балки сиёсат, гузашта, оянда ва кӯдакон машварат мекунем. мо медонем ки оиди чӣ суҳбат кунем, зеро ҳарду аз Амрикои Ҷанубием ва сину соламон як аст. занҳои мо низ вақтро дар якҷоягӣ гузаронида баъзан вақт ман бо Месси танҳо мемонам. барои дар майдон якдигарро фаҳмидан бояд берун аз он низ миёни шумо чунин бошад. бораи ҳамин мо якдигарро хуб дарк мекунем, гуфт Суарез. хотиррасон мекунем ки моҳи июл Суарез бо Месси бо ҳамроҳии оилаҳои худ дар як ҷо истироҳат намуданд. дӯстон, дар ин бора ман гуфтаниям ки ҳар як чиз вақту соати худро дорад. вақти рафтани Суарез аз Барселона фаро расидааст ва мо ӯро барои 6 соли дар даста буданаш ба ёд меорем. дар ҳақиқат Луис легендаи Барселона аст, лекин айни ҳол ба даста тағйиротҳои бузург лозим аст. Суарез мегӯяд ки ӯ ҳатто метавонад аз замина баромада ба даста ёрӣ расонад, лекин гап дар он аст ки чӣ дар замина бистӣ, чӣ ба майдон барои як хел маош мегирӣ. 25 миллион евро айни ҳол барои Барса пули калон аст ва аз рафтани Суарез даста метавонад вазъияти молиявии худро соз кунад. метарсам ки Суарез ба монанди Бел дар Мадрид нашавад, аз пушти маош қапида дар Барселона боқӣ монад. хайнро вақт нишон медиҳад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред бародарон? дар комментария нависед. оё вақти рафтани Суарез фаро расидааст ё ин ки ӯ метавонад боз 1-2 сезони дигар дар уровни баланд бозӣ кунад? ба ҳамин тамом, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.